ассалому алайкум дӯстони азиз. агар шумо хоҳиши сафар ба ватан дошта бошед ва мехоҳед билетҳоро бо нархҳои дастрас харидорӣ намоед, пас ба шумо авиакомпанияи Қадамшо Исоевро тавсия медиҳем. Билетҳоро бо нархҳои дастрас харидорӣ намоед. Ба рақамҳои дар экран буда занг занед. ба шабакаи мо обуна шавед. қиссаҳои зиндагӣ. бо ҳамсарам дар натиҷаи ишқи бузург хонадор шудем ва 10 рӯз пеш аз соли нави мелодӣ соҳиби писараки зебое гаштем, ки номашро Фаррухрӯз гузоштем. хушдоманам ҳамсарамро бо писарчаам ба хонаи худаш бурд, зеро баъд аз таваллуд камқуввату заиф буд. ман ҳам қариб ҳар рӯз дар хонаи волидони занам будам, зеро пайвандонам дар ноҳия зиндагӣ мекунанду дар хонаи худам танҳо монда зиқ мешудам. шаби соли нав як ҳамкорам таклиф кард, ки ҳамсари ту дар хона несту биё ман ду соҳибҷамолро меёбаму якҷоя хурсандӣ мекунем. ба ӯ не гуфта натавонистам, вале ҳамсарамро фиреб додам, ки мо бо ҳамкоронамон идро дар корхона ҷашн мегирем. шоми соли нав дастархони айшро кушода ҳамроҳи маъшуқаи рафиқаму дугонааш сари миз нишаста будем, ки дарро бо калиди худаш кушода ҳамсарам ҳамроҳи бародараш вориди хона шуданд. ӯ ману рафиқамро бо занони ношинос дида чизе нагуфт, ҳатто тарафи меҳмонхона нигоҳ ҳам накард. фақат ба хонаи хоб гузашта ким чихел дорую либосҳояшро гирифта рафт. бародари занам танҳо сӯям нигоҳи пурнафрате намуду халос. аз ин хомӯшӣ дида агар занам аз гиребонам мегирифту бароям туф мекард, хубтар буд. рафиқамро ва меҳмонҳояш аз дар баромадаму ба қафои занам ба хонаашон рафтам, аммо ӯ рӯи маро дидан намехоҳаду ҳатто писарамро нишон намедиҳад. танҳо хусуру хушдоманам тарафамро мегиранду халос. чӣ кор кунам, ки занам маро бахшад? азимҷон сокини ноҳияи Шоҳмансур мебошам. ба ман чӣ маслиҳат медиҳед? барои он ки ба занам дурӯғ гуфтам пушаймон ҳастам ва ба маслиҳати шумо эҳтиёҷ дорам. ба шабакаи мо обуна шавед ва зангӯлачаро пахш намоед.